Зиндагӣ аз нав сар туюм шадарки кӯдак тушату сочо қаландар ту наберӯша ту наберӯша. Ташаккур, аҷоиб шоҳиҷон, ташаккур. Эй дилу дидагон, бошад муборак тӯятон, иду хуршеди ҷаҳон бошад муборак тӯятон. Мо барои тӯи шумо бо чеҳраи шод омадем, бо суханҳои табрикӣ бо тӯи шумоён омадем. Ва дӯстони арҷуман, меҳмонони азиз, ва инак меҳмони хеле гиромие ки мо дар тахти шоҳӣ нишастанд, хоҳарчаи хеле гиромӣ, сухандони хеле хуби мо бо туҳфаҳои арзанда омадастанд, то ки шоҳарӯсро табрику таҳният гӯянд. Ва инак он касро ба ҳамин толор даъват мекунем. Қарсак шавед ба ифтихори меҳмони гиромии мо. Марҳамат, дӯстон, марҳамат. Бо номи Дилрабоҷон аз диёри хушманзари